дар ҷаҳони муосир хатару таҳдидҳои глобалӣ ва муборизаҳои сиёсӣ дар кишварҳои гуногуни минтақа ва ҷаҳон ба миён омаданд. Ин хатару таҳдидҳои муосир аксари кишварҳои ҷаҳонро фаро гирифтанд, ки яке аз омилҳои аслии идомаи раванди мазкур мавҷуд набудани ҳисси баланди ватандӯстӣ ва худогоҳии миллӣ дар замири бархе аз сокинони кишварҳои ҷаҳон ба шумор меравад. Ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ омили муҳими мубориза бар зидди зуҳуроти номатлуб ва таҳдидҳои замони муосир аз ҷумла терроризму ифротгароӣ маҳсуб меёбад. дар замири ҳар як фарди ҷомеа тарбия кардан ва таҳкиму тақвият бахшидани ҳисси баланди ватандӯстиву ватандорӣ яке аз омилҳои муҳими пойдории давлати соҳибистиқлол мебошад. тарғиб намудани ҳисси ватандӯстиву эҳтиром гузоштан ба арзишҳои фарҳанги миллӣ дар байни наврасону ҷавонон яке аз вазифаҳои асосии падару модарон ва омӯзгорон ба ҳисоб меравад. ватандӯстӣ ва арз гузоштан ба арзишҳои миллӣ аз ҷумлаи мавзӯъҳои муҳими раванди таълиму тарбия ба ҳисоб рафта, омӯхтани он вазифаи аввалиндараҷа ва муқаддаси ҳар як шаҳрванд мебошад. бояд гуфт, ки ҳисси ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан ибораҳое ҳастанд, ки дарки маънии онҳо барои ҳар як шаҳрванди мамлакат вазифаи ҷонӣ мебошад. ҳисси баланди ватандӯстӣ буд, ки имрӯз миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати ташаббускору пешоҳанг дар ҳалли масъалаҳои муҳими сиёсӣ шинохта шудааст. имрӯз дар ҷаҳони муосир хатарҳое ки вабои аср гӯем ма хато намекунем, бисёр таҳдидҳои экстремистӣ террористӣ авҷ гирифтааст ва барои ҳамин мо бояд ҷавононро ба рӯи ватандӯстӣ таълиму тарбия диҳем ва он фарҳанги миллие ки он дастовардҳои миллие ки гузаштагони мо доштанд онро ба ҷавонон омӯзонем, то ин ки халқи тоҷик яъне миллати тоҷик аз кӯҳан яъне меҳанпараст бевосита сулҳҷӯ ба ҳисоб меравад. имрӯз мо бояд дар гирду атрофи пешвои миллат мустаҳкам шавем, ки то ин ки бегонапарастӣ ё ин ки хатарҳои экстремизму терроризмро пешгирӣ кунем, зеро ки масалан миллати тоҷик аз қадиму айён дастовардҳои миллии худ, фарҳанг, либосҳои миллии худро дошт, ки онро мо бояд муаррифӣ намоем, то ин ки бегонапарастӣ дар ватан дар тамоми арсаи байналмилалӣ пешгирӣ карда шавад. ояндаи миллат ва фардои давлат ба наслҳои ватандӯсту ватанпараст бо нангу номус ва дорои ҳисси баланди миллӣ вобастагии мустақим дорад. ҳамин аст, ки бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии шаҳрвандон давоми солҳои соҳибистиқлолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муҳиму мушаххасро амалӣ намуд. ба роҳ мондани озмунҳои ҷумҳуриявӣ, фароҳам овардани шароити беҳтарини таълиму тарбия ва зиндагии шоиста, эҳсоси ватандӯстии шаҳрвандонро ба маротиб боло бурд. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон аз 24 декабри соли 2022 аз иқдомҳои навбатии ҳукумати мамлакат дар самти фарогир намудани тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон ба шумор меравад, ки қонуни мазкур аз 5 боб ва 21 модда иборат аст. таъкидҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сокинони мамлакат, махсусан ҷавонону наврасон, сармашқи кори худ дониста, бо пайравӣ аз сиёсати хирадмандонаи давлату ҳукумат, афроди ватандӯсту ватанпарвар ва хештаншинос будани худро собит менамоянд. дар ҷомеаи мо анамин афкори идеология, яъне арзишҳои миллӣ пойдор гардиданд. роҳбарияти давлати мо пеш аз ҳама асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонистанд, ки дар замири мо ҷавонон маъмуман ҷомеа арзишҳои миллиеро тарбия кунанд, пайдо кунонанд, ки мо бо анамин арзишҳои худамон мавқеи манзилати ҷомеамонро нигаҳ дорем, тавонем ҳам дар дохил ҳам дар берун ҳамчун Тоҷикистон ва тоҷикистонӣ мавқеи худро дошта бошем ва анамин гузаронида шудани ҳар гуна озмунҳо байни толибилмони мактабон, донишҷӯёни макотиби олӣ ва умуман дигар қишрҳои ҷомеа анаминро собит мекунад, ки идеологияи миллии мо дар самти дуруст рӯ ба рушд аст, тараққӣ аст. ояндаи Тоҷикистони мо дар ин самт гулгулшукуфон вонамуд мешавад. бевосита ватандӯстӣ аз оила оғоз мешавад, зеро ки сарчашмаи ватандӯстӣ ин падар модар аст. шахсе ки падар модари худро дӯст медорад, ин аллакай ватандӯст аст, зеро ки ватан ин модар аст. аз ҳамин нуқтаи назар мо қайд карда метавонем, ки мо бояд гузаштагони худро ҳурмату эҳтиром намоем ва барои насли наврас пешниҳод намоем, ки ҳурмати калонсолон оғоз мешавад ва натиҷаи он бевосита ҳимоя кардани ватан ба ҳисоб меравад.
حسی بلندی وطندوستی جوانان خودشناس و خودآگاه بود که آنها با اراده قوی بهر حمایت مرز و بوم وطن در صف قوه‌های مسلح مملکت خدمت مادر وطن را ادا نموده ایستادند. خدمت در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، حمایت مرز و بوم آن و نگاه داشتن آرامی و آسودگی مملکت نیز از خودشناسی، خودآگاهی و صداقت به دولت و ملت درک می‌دهد. وطندوستی و میهن پرستی و حفظ ننگ و ناموس ملی نمونه برجسته شجاعت و مردانگی دولت صاحب استقلال تاجیکستان بوده. آن برای تحکیم استقلالیت، بقای وحدت ملی و ثبات و آرامی سیاسی مملکت مساعدت می‌نماید. در روند جهانی شوی و رشد تمدن بشری، فرزندان با ننگ و ناموس ملت تاجیک با فداکاری‌های خود این ملت متمدن را به جهانیان بیش از پیش معرفی نموده ایستادند که باعث افتخار هر یک جوان وطندوست و خودآگاه است. با افتخار و سرفرازی میتوان گفت که ملت سربلند تاجیک در روند جهانی شوی پیشگام و پیشصف است که دلیل واقعی خویشتن‌شناس بودن خلق تاجیک به شمار می‌رود.